новобаста аз ҳама мушкилиҳо ман намехостам ки ҳамин боксро тарк кунам, барое ки ман шавқи зиёд доштам. дар ин мусобиқа ман уже худам мақсад гузошта будам, ҳамин мақсадода расидастам. ҳама мусобиқаи фаромӯшнашавандаи чемпионати Осиё мебошад ки ман дар он ҷо 5 та рақиб доштам. 5 та рақибро мағлуб карда сазовои ҷои аввал шудам. Ҳамаш ба ман душвор буд. Кадомеш ки хатми ман мебаранд, ҳамаш чемпион буданд. Ҳамаш мусобиқае ки пеш аз чемпионати Осиё буд, ҳамаш уҷа рафта сазовои ҷои аввал шуда буданд. Мо бо ҳамроҳи маълим нақша кашидем ки чӣ хел кор кардан дар кура. Аз ҳисоби чусту чолокӣ вай ҳама соперникои ман аз ман бақувваттар буданд. Ман аз ҳисоби камтар техника онро аз ҳама мушкилиҳо ман намехостам ки ҳамин боксро тарк кунам, барое ки ман шавқи зиёд доштам. дар ин мусобиқа ман уже худам мақсад гузошта будам, ҳамин мақсадода расидастам. охирон мақсади ман ҳамин олимпиада аст ки ҳамин тобистонда мешавад 2020.